Салом алейкум ба ҳама. Ман омадам галереяи Kaufhof барои 1 соат гирифта будам нахлам. Ҳамн соата калта кадан дар курай. Камтарак калон айдамам. Мебинам кани гуфтан ки дар ин галерея ҳаста. Галерея ходить. Так элегантно. ما داخل سمكة ده روزي تفاوتم بلارك كده جدا كسر خاي يعني خنا برام يقول اسمه شنو ай чи ма остановка когда наметунам харидана и сумкаву рубши барои то бистона снимите сплатишь красиво. И тарaf отдельно хьон, тарaf отдельно шнук. Возьми писем кем же калта когда мешаю. Люфтун бдай. Не сатуема. Кам тарaf. Калона. Зо. Калта шункат. Вали. Вақти ки калта качени ма мехостаги калтаи бачи, танги бачи. Бад бо обратно монт кшодакши. Хай мешавам агарам худам ҳар вақт боло бардорам. Ва иёша метиҳам вақте ки калта мекунам дар кор шава бо одам метавона биёя айсар бо дароз кунад. Ман ай Тоҷикистон кирта заказ кардагим. Да мехоҳам ба табуш. Красота. Ана кума мерам китобхона не магазини китоб. Анис якчанд китоб мехоҳам. Рамкани кобам меёбам ё ки не. Шуморам ба худ мегирам. Неҷа. Ай 4 метаж китоб. Рӯзи аввал бурам беҳтараш ки ай каса пурсам. Инҷо мешава хондан ки дам ки ҷо. Надо китобҳои кӯдакӣ дар кори раиси шули. Что делать? Мерем мо якум этаж. Ма инҷа мебиём чишмом роҳат мекунам. Рай для мозгов. Так, надо дар кор китобҳои кони. Мадаизанак чанд ҷора нишон дод, чанд ҷои ҳархелада мондагиам. Мози ба ҳазур нигоҳ мекунам. Анисла мехоҳам инаи китоба гирам. қатъи Идрис фақат ягон проблема дорам. Ҷанг мекунам. Як танфали китоб дора ба забони русӣ ки эмоциёта фаҳмӣ. Ай ба немисия анис немисиш хубтара ай тоҷикию русида дидам. Вақти тоҷикӣ гап мезанам ман намефаҳмам. ҳоли оиди анис бо як қиссаи дига нахӯрда мекунам ки аз кадом сабаб анис немисӣ гап мезанам ва чи ба тоҷикию русӣ не. Ва кай сар мекунем забонои дигар омӯхтан. Ман интихоб мекунам китоб ва охирда нишон медиҳам ки чӣ интихоб кардам. Ман как раз китоб кофтеста будам ки барои якум паридан бошам. Эстафлук Идрис ягон бор паридагӣ нест. Анисам паридагӣ нест. Ва агар ки отпускамон шава Идрис ва ман якум бор дар самолёт мешина ва ман реакцияша намедонам чӣ хони аст. Ози мебинам инҷа се
اینجا да и дар кораи ма ки Идрис умуман фаҳмодан ки да самолёт чӣ хел аст правила ки тарс пайдо накунам чи реакция Идриса то ҳол намедонам барои ҳамин и китоб прям китоби дар кораи мада ҳозир и барои тоже отпуск мо агар ки паридан нашава ягонҷо всё равно мерем машинкати так что вот так вот ҳозир ашта мегирем ҳамин се китоба бо Анис мехост китоби алфавит неки китоби алфавит ҳамқа бисёр дора ман мебинам ки чӣ меёбам инҷа алфавит мегирем намекунем ва мерам далиш Заҷа китоб ёфтам. Ира ма ежедневникша дорум ба забони русӣ 6 дақиқа китоб барои як рӯз да шояд 6 дақиқа ва и барои кӯдакҳо. Инҷа асосан китоби барои шукрона меём да раҳмат гуфтану чӣ барои чӣ ман имрӯз шукрона мекунам менависам ҳамон китоби ман хеле китобам нест ежедневникай даиҷа бо ай кӯдакҳоро камтар интереснитар кардагиям ман савора дорум ба урусӣ ки мада ҳамин ҳафта кори хуб кард чӣ ҳамо инсон ҳамин корро иҷро кард ки мада ёрдам кардам барои кӯдак прекрасно ани соли майдае барои хеле китобҳоро наки зуд наиҷа анкета ёфтам барои киндагартен барои садик ки ҷурои садикам будем мо анкета пур мекардем ки сурат ба инҷа менависам дар ки ҷо зиндагӣ мекунам кайто учидагӣ вай ман инҷа биём ангар куҷа соаташ қатиётам истодам ин ки бояд барам як бор омадам қариб 2.5 соат ма дар идрум будам бора алиш кардам мада бо як китоб нишон додагӣ ин аллакай ба мактаб барои мактаб камтара қиинтара ҳам барои Идрисам қине ҳам барои Анис бозии ки Анис дорам минимум китобоша мешава харидам да мактаб наиҷа карточка ина китобе ки гуфтам барои одамои калон иам ба забони немисӣ ва доима ба забони русия рангшам ва мехелад иҷа менависем барои чӣ ма минатдорам шукрона мекунам чӣ кори хуб шид дар ин ҳафта ки кори хуб кард чӣ кор ман метавонам кардан ки пагам бо беҳтар шавам инҷа бо ҳарфи цитати дорам ма китоби худмашон китоб ба ежедневник окей ман мерам касса кори Анисам буд кардам алан ки мерам тарафи хона соат аллакай 12:30 ва як соати дигар то хонара мерам ҳай моҳи дигар фикри мошина кардам дар корае ки ба транспорт мерӣ мебиёни бирӯзат мегзарам салом ман омадам хона гуфтам ки шояд камтарак нишон дидам ки чӣ гирифтам чӣ харид кардам асосан ман да видеом зиёд мегӯям ки ман онлайн харид мекунам ва магазин зиёд дашта як коробка
ва и коробкада асосан барои кӯдакҳо хеле намо китобҳое ки имрӯз гирифтам. Идриста гирифтам бокс барои завтрак. Иҷада завтрака мо да кӯдакҳо хидмат метиҳем. Ва Идрисам уже безе пишидиги якта дошта, зонаки бо сафарварзаиши мактабаш падаркаш куда буд. А и бокс прям материалаш маҳкум шид. И тут мешава ки каши нон монем. Ма фақат нона Идриста аз якунҷа кандализа мекунем ёки монем фарқ надорам. И прям отсекош маҳкум шид ки видите, вот отсеков много. Весёлый. Качествоша мағз сахтар. Ва зиёди пластику панак мезанам. Умедворам ки панак мезанам. Ира ма ай Амазон гирифтагим фирмаи Takway. Ареалоҷи ҳай. Леки як ялон казала коша. Амазон метонем кубин Takway. Дар коробка асосан чизои барои бассейн. Баъди ҳодисае ки охирон бор шид, ма пестахавала истифода Идриста гирифтам шортик, шортикош алакай майда шида будам. Летние шортики бо тобистон завном пеши обучи мерим дар кӯраиша отпускда. Барои Анис гирифтам хай пепалот мерезам. Да ҳар душ гирифтам ихели жилетка барои ки чали ки гуфта будам аммо на рукавникои даст Аниса мезана. Не ки все равно Анис гуфт ки ма полпатрол мехоҳам, хеле на рукавникам гирифтам шаи полпатрол. Ира ҳоли ай шинячи патрол. Ира ҳоли мекушам мебинем ки ягон дефект надошта бошам. Ва асосан барои ин кӯдакҳо харид кардагим. Барои бассейн Sicherheit. Да, её дидем вақте ки пуф мекунӣ, не ду тарафаш хеле дам мегӯяд ва ана ҳамиҷа вақте ки ду тараф ки дам омад, ҳамиҷа чизи кӯдака камтарак мехт боша. Неудобне, но бояд кӯдак боша. Умедворам ки будем мы теперь без приключения на бассейн. Иҷа круг гирифтам. Идрисам круга намебинем. Фақат дадрини круг вақте ки монда мешава мега дадрини круг монмау баъд хеле дар болои об иси мебаша хобш мебарам. Иҷа круг барои Анис тоже ами шинячи патрол. Чӣ гирифтам? Яктан хеле лодка. Ям барои обда бозӣ кардан, барои бассейн. Хадаш выбор кард. Уҷа настроениёш беҳад безе буд. Барои ман гуфтам ки чизе мехоҳӣ бачам выбор кун. Конечно кори шидагира ба ҳеҷ ҷиҳа харидан мешава, на фаромӯш карда мешава, вале кӯшиш мекунам ки Анисам чиза ёдаш бироям. Ва баъзе ки мошин гирифтам, мехоҳам қатъи Анис курси бассейн бармоша, курси обозӣ бармоша. Худам дам ба тоже гуфти гапо ки не помешало ба обозира ёд гирифтам. Но бибинем. И хеле лейка хост. Неки чика и лейка як дона. Лейка да комплект 2 дона буд. Леки ман хато кардам, як дона выбор кардам. Окей, ман мебинем оли. Хотя ин иҷада. Ба фикрам ки ман хато кардам, танҳо як дона интихоб кардам. Вале дар уҷа 2 сурат буд. 2 сурат буд. Ба фикрам яктаи ҳамура мешид интихоб кардам ки выбор буд. Ама хоб кардам ки дар уҷа 2 дона мешава. Хай ҷамъ навешидагист. Бо хеле ай магазинои теди 1 евро пур харида мешава. Да, ишам ай дигариш ай 3 то 6 солагира. Ям ай 3 то 6 солагира. Идрис алакай 8 сола мешава. Идрис да мешава ёки не намедонам. Агар нашава размери да Идрис, магарам якташа рӯи кунем. Ишам зардай. Идрис моҳи июнда классен фарқ дора. И қатъи ҳамсинфошон
мераванд як 3 шаб 4 рӯз ай 7 то 10 7 мераванд 10 мебиёнд 7 шабаш 8 шабаш 9 шабаш ва 10 мебиёнд 4 рӯз вали 3 шаб меистанд дар ҳамсоя шаҳр ҳам несте тақрибан як 60-70 километр дуртар ва онҷа меистанд. ман будам жду ки чӣ хел мегузара барои ки ай рӯи корона буд намерафтам зиёди мактабо ҳамаи мактабо классин фарқ намерафтам ва ин сол бол сар шид рафтана ҳамиш хуби дар чие ки ҳатто кӯдакое ки маъюбӣ доранд кӯдакое ки вазнинанд метавонанд ҳамхелӣ ҷо раванд. мактаб ки ҳамхелӣ мактаб аст кӯдакҳоро ҷудо намекунанд ки ин кӯдак камтар вазнинтара қатиш нигоҳубинаш вазнинтара хеле гуфтан метавонанд зиёди мактабо меган вале Идрис дар мактаб сапровождающий дора як одаме ки ҳама вақт қати Идрис ҳама духтаракам меравад. хеле ки гуфта будем дар низ чиначи патрул гирифтем дар рӯзи таваллудаш падарка ҳами чином дора эвересташ намерасида тараф гуфтаем мама эверест намераса мо ҳамаро харидем ман гирифтам дигаро гирифтам гуфтаги мама эверест намерасада инҷо эверест ки нараса бачам эверестшо мегирем ози коллекцияша нишонтон метиби эвересташ ба фикрам чие как снежный барс да собачка ки да барф мегардад кӯдакои ози соатома нишонтон зукани соатома калта кадам ва умуман соатома худ ошоида дама беҳад махсус шуд. ман охирон вақто ҳам тиллоро сар кардам бо пӯшидан ва тилло дар тоҷикистон зиёд мепӯшидем барое ки куртои тоҷикии худ мо тилло прям красота дар инҷа қати либоси например джинс ё ин ки ягон чизи дигар мепӯшид қалам мебуд тилло сепаси тибро мепӯшидем вале охирон вақт бо тилло пӯшида гузаштам ям падаркам солинавӣ всё такое цвет золотой як падарка дар рӯзи таваллудум и ҳозир соатора мебинам ки мегам ё не ин чизо ман тақрибан сета не 4 пакетои сиёҳи калон где-то 50 литран ҳамон пакетода бозичӯи кӯдакоям хам кардагим лиҳози киндерзиммамон практически ҳечи надорад чи детский комнатам барое ки бозӣ мекунам вале чун ҷамъ намекунам гуфтам хай хеле ки бошад всё закрыто а яхе чизора дар кладовка хам кардагиам меброям шумо баъд алиш мекунам бозичӯра вақте ки алиш мекунӣ кӯдак алиш меброя ва меброя ангинал прям такой сушияется Идрис вохӯрсам мешавад ки бозича дар куҷо буд гуфтам ира бо чаркош меҷунине на коллекционист бо номошуно ҳамашуно медона иш эверест иш джейсей ба фикрам ки джейсей бо иш пулт қатияям падаркаш кадан скай иш скай бизай мама зиёд кадагим диде и ба фикрам роки и ба фикрам роки чим тари ном дора иш намедонам иш ча намедонам ки чӣ ном дора иш ба фикрам зуна хеле ном дора иш ҷои рафт нест шид прогулкадай ой тоба иам як мошини калони дига дора и главайл шонаяд бо фақат бо юра файрёт мекуна мега хезен рафтем мультики аҷоиба вот анис мебиахрсамаш но качествои и фото ҳамашон дода качествои мемонам китобро да полкаи кӯдакои ма пеш китоб вообще кам мехондам бигем ки Идрис нағз намедид умуман вақте ки ман мехондам анис бо камтарак нағз медид айрӯи ки Идрис нағз намебинад дувои ҷанг мешид даоҷа китобо барои кӯдакои майда анис майда буд барои якум калимаро гуфтам даиҷа китобо ба забони русӣ ва даиҷа ба забони немисӣ ва ҳозир нишонтон метим китобои худам гуфта будам дар магазин ки китоб немам ежедневника нишонтон метим ҳеҷа китобои ман дар поён китобои немисӣ бозичӯи анис ва ежедневники наши
6 минут. Это ежедневник. Мало записи дорум, да, что и как. Авалыш мерава хамчун китоб. Нависагия бисёр советую хуб мерагиям. Китоби барои тоже кикантарак. Фикр кнем ки мучку кадесте. Вопросы недели. Ваши недостатки формируют вашу уникальность не меньше, чем достоинство. В чем заключаются ваши недостатки? Радуйтесь и гордитесь ими. Да. Ва китобои немисима як нами китоба дорум барои ки ман китоба ба забони руси хондагим 5 языков любви. Забони руси хотим не чихе тунакай. Забони немиси хотим камтар галстарай. Ма барои руи ки немисим уқа хуб нест. И китоб бигем ки задержалось чтение, да? Дури да роскоши. Озима хондестам подсознание может все. Дина Саркадом. Вообще шикарная книга. Прям советую. Не только дарбуруи подсознание, но вообще дарбуруи одам гариам бисёрчидо. Китобхони кудако маҳмил додум ай рӯзе ки ами охирон 6 моҳи ки ма бисёр хондан асар кардам. Кудакои маам хондан асар кардам. Ҳатто Идрис да китоб ҳавас пайдо кард. Ма пешам просто якчанд саҳифара мехондум, мемондум китоба, якчанд саҳифара мехондум, мемондум, ёки ягон раҳи дур мерафтум, китоба тамом мекардам. Рафтану омадан да. Ва яхе ки шинам ҳар рӯз хонам хеле набуд. Ё ин ки як китоба тақрибан 1 моҳ мехондум, нағма бозӣ кардам чи. Аҳози баъди ами ки ман ҳар рӯз мешинам 10 саҳифаӣ мехонам, ёки то 30 саҳифара, 30 саҳифаиам. Ва кудако мебинан ҳамин чиза. Кудако ки дидан ами мо ибрат мегиранд. Ҳатто Идрис пайдо кардаги шавқ дар китоб хондан. Ма пеш мегуфтам не Идрис нағз намемина, Идрис мегира китоба мепартои хело ки не ҳамашай мо баста. خیلی همین جا ویدیو ما تمام میکنم. رحمت کی تا آخر نگاه کردین. در پناه خدا باشین و تا ویدیوی آینده.